ассалому алайкум дӯстони азиз, алло хайртон тия. Ҳамин хушо амонбек сурати десоде сурати бародари мо ки дар шаҳри санкт петербург тӯли чанд вақт шуд педарак аст. Бародаро даже мисли ман хиёл мекунам шуморо хиёле мекунед ки дар куҷое дидагиам бачаро. Бародарҷон дар куҷое бошед, соҳибот кофтаистиянад, ба хотири худо дастивӣ аст биро бачаҳо. Агар дар сезо мебинед, дар зиндонҳо мебинед, ду ягон ҷое мебинед ки сивиаз надоранд, илтимос ҳамин соҳибоша занг бизанед. бачаҳо ёшӣ накунед, замони беқарор аст, яъне ки ҷангу ҷанҷол рафтаистай аҳли байту ташвиш мешаванд. Оҳ ҷанг нарафта боша, оҳ маҳкамаш накарда бошанд, оҳ наркотик пастравич накарда бошанд, оҳ накашта бошандаш. яъне ки шумо худтон ба синни соли чӣ мерасе, падарӣ мерасе, камакак синни солту калон мешава, баъд мефаҳме ки дарди фарзанд чӣ қадар сахт аст. илтимос бародаро ҳамин навора як лайк комментарий худтона бигзоред то паҳн шава. ин навор на реклама дорад на чӣ, мо бахилиам накунем. алло мушкилимо осон кунад, бародарро ёфт кунад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.